ҳамдиёрон азиз, дар Турция Истанбул ман роҳашро ба шумо нишон медиҳам. роҳҳои марказиш чӣ гуна ҳаст. роҳро бинед чӣ хел калон, чӣ хел фаррох аст. ҳам хубӣ дорад, ҳам гандагӣ дорад. ин хубиеш аст. 6 қатор ин тараф, 6 қатор ин тараф роҳ аст. мана ин тараф 6 қатор омада истодам ва ин тараф 6 қатор рафта истодам. мобайн холӣ мондагӣ 2 қатор метробус, автобусе ки ба монанди метро аст, метробус мегӯянд, мераваду мебиёяд. ин бениҳоят роҳҳои калони хушрӯй аст. мошинҳо бемамоният рафта омада истоданд. камбудияш чӣ аст? барое ки дар метробус шумо шинед, шумо ҳамин роҳро убур карданатон дар кор. убур кардани роҳ ин хел аст. ана инҷа кӯпрук аст. аз кӯпрук инҷа лифт дорад ё ва зинапоя дорад. аз лифт аз зинапоя мебуроеду, ҳамтел бо болояш мебиёеду. инҷояша турникет дорад, яъне ки ҷои пул додан дорад. пулашро метеҳед, мегузаред, мебиёед ва ҳамхел фуромада поён ҷои истои автобусҳо меравед. мана ҳаким миновари мана бинед, мана нигоҳ дорад. мо имрӯз сафар дорем. аз сафар баъд пагоҳу навора нишон метавон ба шумо. баъд мешинед. ин барои ҷавонон не аст, барои одамҳои солхӯрда он қадар соз не. ин бинед чӣ қадар пиёда аз он ҷо биромадан дар кор, омадан дар кор, бо ин роҳ хати рафтан дар кор, ё ки баръакс аз ин ҷо биромадан дар кор, ин роҳ хати омада инҷо омада фуромадан дар кор. лекин як тарафаш фақат лифт дорад. баъд омада инҷа ба лифт нест. инҷа бо пиёи пиёда омадан дар кор. барои одамҳои солхӯрда намешавад. ҳамин қадар хубӣ дорад ва боз як манфиам дорад. ана ин метробусҳоашро бинед ки роҳи худашонро дорану танҳо бо роҳи худашон мераванд. садри роҳи ин метробусҳо ягон чиз шуда наметавонад. ягон газел ё таксист садри роҳи ин метробусҳо шуда наметавонад, чунки роҳи ин метробусҳо маҳкам аст. бинед аз ду тарафаш маҳкам аст ва танҳо автобус ё метробус мегӯянд. ранги метро ба таги замин ҳам меравад, ба болои мана ҳам гузашт манана. ино сахт мераванд, тез мераванд, чунки садри раҳи инҳо ҳичӣ намешавад. анин остановка, анин истгоҳ аст. мана аз ин тараф истод, мана аз ин тараф омада меистад. мана ҳамдиёрони азиз, ин як роҳи дар автобус рафтани шаҳри Истанбул мебошад.